Бача надорад. Дора шуда. Не ҳафт фарзанди мо, ҳафт бачамон дорем. Як духтар. Ҳам ду духтар дорем, якташ хай зиндагиш тен, худоро шукр. Як тарафаш шаш фарзанд дорад, хай ҷудо шуда, зан гирифт шуш. Ина қатъи мо ман соли 2010 ки ман ки давудам дорум, як замин ҳоли мегам, ита мегам, ки бача надори, хона чикор мекунӣ? Хай охир додамам. Ану ки додам, ки дар онҷа бачадорон метунам, мо инҷо зур мерасам. Хай тарафи ҷамоат ду бор бульдозер бурдан, як камака чӣ кардан бара. Хай ки бояд бача бояд чи боша, ки масалан тури сарша дида мерам ҳукумат, мерам ҳоли мезану, хай ҳамо ёрдам кардан. Хай худо баракатшон диҳад. Амро мега замине додем, мо дигар кор надорем, ки биё худат хоната бо. Ака хонаи додарам, падар, модар, модар дар хонаи додарам, худоро шукр. Одим мерам хонаи духтарчам, урам шароит дар ин вақт қиин. Равған, орд хӯрдан, ами шашта ҳамаш майдақиш нолабоя. Қатъи ҳамо ҷои тураткунӣ надора, ошхона надора. Мерам, хайр, худоро шукр, дами азоб да азоб, худоро шукр. Аммо ай худо ва ай шумо, худованд нигаҳбонтон шава, умед дорем ки ёрдамон кунед. Масалан мерем мебинем замина. Ман духтарчам хона надорам, я оғони ҳамон хисараш дар дидош каде. Барои хотири ҳамон фарзандош ки масалан пеши чишми ҳами соҳибош хуб аст. Мерам қатъиам бисёр қатъиам ям хона додарам. Мерам оҷа, мерам ҳукумат, мерам ҷамоат, худованд баракат мутава, амри зиёду барои кофиам я ёрдам кунед, саби як хона бишем, ки дами рӯ мо систем ҳақтон дуо кунем, худованди карим дастон дада, амри зиёду ба баракат мутава. На худо шумо медорем, ки мо як сарпаноҳ биёбем, ки дар рӯи ҷои мо систем ҳақтон дуо кунем. Мурдамон дар мерӯи дукони хидмон касалӣ беморӣ мурдамон дар соҳиби хона шавем. Худо шумо ҳама умед дорем, талаб дорем, ки худованд нигаҳбонтон шавад. Ёрдам кунед, ёрдам кунед, ки як хона як хона накунем, ки дар дарун шавем. Инаме дигар пир шидем, он дар мекунад сай раҳбардӣ. Худо мегӯм, фақат ки худованд напушем, дар ҳамин кӯчаҳо соҳиби як хона шавем, ки як духтар марқати ноилаҳо биёем, мактаб бихӯрем, бишинем, нигоҳам кунам дар пирӣ. Худоро шукр, фарзанди духтаромам ҳаста, худоро шукр. Ҳарка сиёҳбахтаем, духтаром қатъи ҳам буем бисёр. Иҷоза як давом медира, як ашр метар, мерам худам рақояму духтарчам унҷа мехӯрем, мешинем. Ано никоҳ кард, меовем, мебарем, ами як ҷои қатъиам борем. Акбои додарам гузашта, навера дора, бача дора. Фарзанддора, ин шароити танга. Худо баракатшон мутамора тариқаҳина нигаҳ кардам. Раиси ноҳия ва ҳукуматам, ҷамоатам, хайр, фарзандои духтари ман духтар мактабӣ шуна нигаҳ мекунам. Меорам сумкаву пӯшоки мактабӣ. Як хона духтарчам масалан надорад. Хона худам худам надорам. Як замине дорад, набине насиб бошад. Замин дор, хонакунӣ ҳам қиин аст. Мо як ҷое ҳаст, ки оҷа агар дилгоҳ бихӯрад, дар ҳеҷ қадар рафта намеёбад. Ама умед чӣ дорам, ки ай бата як ду сотихам битам, як хона кунем, ки сарпаноҳ шава, худоро шукр. Худо ба шумо мо умед дорем, талаб дорем, ки аввал охираш худо, баъд ай шумо, ки як маса дастгирӣ мумкунем. Худованд шаҳринам ҷоди ба баракатум та, барори кортум та, Худованд вай ҳама афатони раҳбонтум шавам. Аллоҳу акбар.